ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони гиромӣ, имрӯз тасмим гирифтам ки ба яке аз саволҳое ки зиёд такрор мешаванд дар Instagram ва дар комментарияҳои YouTube ва дар WhatsApp зиёд занг мезананд, мепурсанд, ба ҳамин саволҳо ҷавоб бидиҳам ки шояд ба ин саволҳо шумо ҳам ҷавоб мекобед ва ҳамдардии худро баён мекунам ба он нафароне ки гапи моро гӯш накарданд ва патентҳои онҳо аннулировад шуд, вале ҳоло ҳам баъзеҳо шанс доранд ки аз ин бало халос шаванд. ҳамаи ин мавзӯъҳоро ман дар давоми навор ҳатман ба шумо ба ҳар як пункташ гуфта мегузарам. Наворро ҳатман ба диққат тамошо кунед. агар ҳар чизе ки ман пропускат мекунам гуфти рӯзҳо, шумо ҳатман онҳое ки нағз мефаҳмед аз ман дар комментария барои бачаҳо нависед. Онҳо низ хонда информатсияҳои навро аз шумо мегиранд. ҳатман наворро лайк гузоред, ба айёр дӯстони худ тавсия кунед ва агар обуна шудагӣ набошед, марҳамат обуна шавед. Пас аз як тавсияи кӯтоҳ мегузарем ба қисми асосии навор. дӯстони азиз, вақти зиёди шуморо намегирем, зуд сарпарасти шабакаи голос мигрантро ба шумо муаррифӣ месозем. Инҷа биё. дӯстони азиз, ин чизе ки шумо мебинед номаш самюнван ва давоми 4 сол аст ки дӯстони мо барои фарбеҳ шудан истифода мебаранд. агар харобшавии шумо сабабаш кирм доштан бошад, марҳамат бендекс барои резонидани кирмҳо ва ҳамчунин сенол дар ин ҷо. нафарҳое ки дар зимистон гурдаҳояшон дар мекунанд, барои шумо тавсия медиҳем маслах хилба бо ҳамроҳи крес-салат якҷоя карда истифода мебаред ва ин бошад барои дарди меъдаҳо аст. дӯстони гиромӣ, дар ин ҷо як чанд намуд чорни тиминҳо аст ва ҳамчунин як намуди дигараш ки бренд бегон аплика аст, истеҳсоли худи бачаҳоямон аст ки дар Москав сар кардан мебароранд. ва дар ин ҷо як чанд кремҳо барои занҳо, барои мардҳо аст, барои пигменти, барои приши, барои доғҳои рӯй, антивазраснҳои ҳамин чизҳо аст. хулоса занг занед, дар рақамҳои замона ба шумо мефаҳмонанд, мардҳо дар мардона занг занед. ва дар ин ҷо барои харобшавии бисёртарагии фатзор ба шумо тавсия метиҳем ки эффектҳояш аллакай ҳаст. дидем ин истеҳсоли Фаронса аст, инаш бошад истеҳсоли Шветсия ҳаст, барои харобшавӣ аст. ва ҳамчунин барои нафарҳое ки устуғон, миёндард ҳамин чизҳо ҳастанд, ҳар гуна капсулаҳо дорем, мазҳҳо аст дар ин ҷо ки шумо метавонед истифода баред ва нағз шавед. хоб дӯстони азиз, дар боло бошад чанд гуна чорни тиминҳо аст, египетский, эфиопский, караевский аст ва дар ин ҷо дигар капсулаҳо барои кӯдакон, капсулаи қисалхинди, чӣ мегӯянд, чорни тмин, алҳадая, дигарҳо аст. ва ҳамчунин яке аз популярни доруҳое ки зиёд савдо мешавад, ин медиум найпаста дар ҳар намуди шаклҳо аст, супер, оддию, классическию, ҳар намуд. ва дар охир минаксидед барои риш баровардан, барои мӯи сар баровардан, бо мизароле массаж мекунед ва худо хоҳад риши мӯи сар мебаровед. дигар доруҳояшон зиёд аст, ба рақамҳое ки мебинед занг занед. мутахассис ба шумо барои ҳамаи дарҳоятон тавсия медиҳад. дастафка ба тамоми шаҳру деҳоту ҳамаи ҷойҳои Россия тариқи почта Россия равон мекунанд. занг занед дӯстони азиз. дӯстони азиз, дар якчанд сомонаҳо дар интернет овозаҳо паҳн шуд ки дар соли 2021 реквизитҳо ҳам иваз мешаванд. яъне мисле ки як бор дар соли 2021 шуд, нафароне ки ба реквизитҳои пешина пули патентро супориданд, пулҳояшон нагузашт ва каме саргардон шуданд. ҳамин гуна овозаҳо дар соли 2022 ҳам баромад, вале сомонаи ФМС Сахарова рӯзи 10 январ дар сомонаи худаш чоп кард ки реквизитҳои барои гузарондани пули патент аз муҳоҷирон ҳеҷ хел иваз шудагӣ нест. ҳамон чизе ки соли 2021 буд, соли 2022 ҳам ҳамин аст. соли 2022 ва дар сомонааш рӯзи 10 январ бори дигар реквизитҳояшонро пурра чоп карда монданд, ки ман дар ин ҷо скриншоташро мемонам, марҳамат худи шумо низ бубинед. хоб дӯстони азиз, ҳар нафаре ки саргардон буданд, даводав мекарданд, реквизитҳои навро аз куҷо ёбем, пули патентро чӣ хел гузаронем, дигар ташвиш нашавед. чӣ хеле ки буд, ҳамон хел гузаронда мешавад. ва ман ҳамин чизе ки мебинед скриншот кардам, дар Instagram партофтам, навистам ки реквизитҳо дар 2022 иваз шудагӣ нест, беташвиш бошед. бисёриҳо фикр карданд ки оплатаи патент баланд шудагӣ нест, яъне ки 5300 супорем, акай ҳабиб 5100 супорем, Московский област мепурсад. не дӯстони азиз, реквизит дигар чи аст, баландравии нархи патент дигар чи аст. нархи патент қариб дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо
баланд рафт гуфта мо дар наворҳои гузашта ба шумо фаҳмонида будем ва ман боз як силкае ки ба шумо як таблицаро нишон медиҳад дар он ҷо дар охири дар описанияи видео мегузорам. дар омада ба он силка шумо зер мекунед, таблица мебарояд, мебинед ки дар кадом област нархи патент чанд сум шудагӣ ҳаст. ҳатман дар омада бубинед, боз як бор дигар бохабар шавед то ин ки фиреб нахӯред. хабари дигаре ки ман кайҳо боз мехостам ба шумо ҷавобашро бигӯям, вале худам намедонистам, зиёд мекофтам, намеёфтам. имрӯз ман ҷавобашро гирифтам. дӯстони азиз, ин аст ки дар интернет наворе паҳн шуд ки дар он ҷо яке аз ҳуқуқшиносои тоҷик мегӯяд ки ҳар нафаре ки дар соли 2022 агар патент намекунад, агар патент дораду трудовой договор намекунад, фарқ надорад ки он юридический аст ё ин ки физический аст, фарқ надорад. агар дар давоми 1 моҳ ё ки 3 моҳ мегӯяд, хотир надорам. хулоса агар касе трудовой договор накунад, патент ё аннулировать мешавад. ман аз ягон ҷое ки дигар наёфтам, билохира занг задам ба хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар Русия. бо акаи Саид ҳамсӯҳбат шудем, аз он кас пурсидам, онҳо гуфтанд ки не, ин гуна гап дар Москва, Московский област вуҷуд надорад. дар дигар шаҳрҳо пурсидам, ҳамин хелест, гуфт ки дар дигар шаҳрҳо ҳам ин гап вуҷуд надорад. нафарҳое ки трудовой договор надоранд, официально ягон ҷо кор намекунанд, вале 5900 пули патент метиҳанд ку дар дигар областҳо бошад ҳамон нархи муқарраршударо, пули налогро, андозро месупоранд ку аз барои ҳамин ягона чизе ки патентро аннулировать мекунад, ин насупоридани сари вақт пули патент аст. агар шумо сари вақт месупоред, патентҳои шумо аннулировать намешавад. ин хабарро аз тарафи хадамоти муҳоҷират рад карданд, вале ман официально дар ягон сомона наёфтам ки ҳаминро хонда худам ба шумо бигӯям. барои ҳамин хотир занг задам ба намояндагии хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар шаҳри Москав. акнун яке аз саволҳои популярӣ ки зиёд мепурсанд ва ҳоло саволро мегӯям, шумо ҳам зуд мефаҳмед ки ин чӣ савол аст. яъне ки ба ФМС рафтем, моро 10,000 рубл ҷарима карданд. гуфтанд ки рафта ҷаримаро 10,000 рублро дар куҷое ки регистратсия кардагӣ ҳастӣ дар ҳамон отдел супор, баъд ба шумо иҷозати патент супоридан медиҳем. барои чӣ чунин ҷарима мекунанд? нафаре ки аз Тоҷикистон ба Русия меояд, дар мигратсиони карташ работа хат мекашад, он кас бояд дар давоми 30 рӯз барои гирифтани патент ҳуҷҷат супорад. агар 40 рӯзу 50 рӯз шуд, ҳатман шумо 10,000 рубл ҷарима мекунанд ва шумо иҷозати супоридан доред. яъне ки ин дов то 90 рӯз мешавад. ҳатман дар давоми 90 рӯз шумо бояд соҳиби патент бошед. агар ки шумо кор гуфта меоед, хоб работа яъне хат мекашед. дӯстони гиромӣ, ман ба шумо чӣ маслиҳат метиҳам? ин як бародарона маслиҳат аст. аз оне ки шумо 10,000 рубл дода ҷаримаро супорида, ман аз хадамоти муҳоҷиратӣ пурсидам ки ҳамин 10,000ро дар отдел бурда месупоранд, якта административни правонарушение ҳисоб мешавад ё не? гуфтанд ки бале. якумаш шумо 10,000 рубл ҷарима месупоред, дуюмаш шумо административни правонарушение мегиред ва ин 3 сол дар ному фамилияи шумо дар база меистад. агар як тои дигар ҳамин хел нарушение кунед, таври автоматӣ шумо запрет на въезд мегиред. чӣ хел ҳаминҳоро мо абход кунем? ва шумо тавсия медиҳам ки ё ба Армения ё ба Туркия билет гирифта, оли бисёри бачаҳо гирифтаистанд, туда обратно 14-15 ҳазор гирифтаистанд. 4-5 ҳазори дигар зиёдтии шумо расход мекунед, вале шумо аз нарушение, аз як нарушение ки дар ному фамилияи шумо дар база мешинад, аз ин халос мешавед. вале худатон дуруст фикр карда натиҷаашро бубинед. ва боз як чизи зарари дигар ҳам дорад вай 10,000 супоридан. шояд регистратсияи шумо 30 рӯзаш мондагӣ бошад, 20 чанд рӯзи дигараш мондагӣ бошад. шумо 10,000 ҷаримаро месупоред, рафта патент мекунед. патентро ҳоло норафта ногирифта тамом мешавад регистратсияи шумо ва вақте шумо меравед ба сари патент, наметиҳам патенти шуморо. ба шумо мегӯям ки рафта регистратсия карда биё, баъд патентро гир. бе патент, бе чек дар ягон ҷо шуморо регистратсия намекунанд ва билохира шумо боз маҷбур мешавед ки ба граница рафта омада аз нав регистратсияи нав кунед. аз ҳамин хотир 10,000 рубл ҷарима насупоред, билет гирифта рафта граница гашта биёед ва регистратсияи нав рафта аз нав чӣ мегӯянд патент месупоред.
ин хелаш беташвиштар аст. Албатта 5-6 ҳазор рубл зиёдтар ҳастхо дорад. барои гирифтани билет куҷо арзон аст, куҷо қимат аст, ман шуморо тавсия метиҳам касе ки ба наздикӣ бачаҳои мо кушодан ино бар сабабе ки шикоятҳо зиёд ки баъд шуд ки моро фиреб кардан, аэропорт меравем билет дар база нест, кассирра занг мезанем кассир моро заблокировать кардагӣ аст. аз рӯи бисёр кассирҳо шикоятҳо зиёд ки баъд шуд мо як нафарро гирифта дар офиси худамон ҷо кардем. авиакасса кушодагӣ аст, бисёр бачаи баақл аст, бачаи басавод аст, аз ҳама муҳимаш ҳамаи направлениyaҳоро уже аллакай азёд кардагӣ аст, дар ранги борон меборад ку ҳамехел зангиш мезананд. хулоса шумоам занг занед, нависед ва шуморо пурра мефаҳмад ки куҷо арзон аст, куҷо қимат аст, чӣ кор кардан дар кор. ин ҳамчун як тавсия буд. агар шумо тавсия ё ин ки реклама қабул мекунед ихтиёри шумо. ман дар ҷа навистагӣ мондагӣ ҳастам. охирон пунктро фаромӯш накунам гуфтам. нафароне ки мегӯянд ки якай ҳабиб чӣ хел мешавад, ман ҳамин дар Сбербанк ҳамдор омадам 5100 буд Московский област бачаҳо мегӯянд, ё ин ки Москва будагиҳо мегӯянд 5345 буд. ҳамин хел ман дали кардам ӯ январро супурдам. дӯсти азиз, агар 10 рӯз то 15 рӯзам баъзан вақтҳо патентҳои Москва қарз нишон метиҳад, вале аннулировать намекунад. Московский област дигар ҷойҳо ман чанд бор фаҳмидагӣ ҳастам зуд аннулировать мекунад. агар шумо нав 3 рӯз 4 рӯз 5 рӯз пеш супурдагӣ бошед, агар пули патентро хато бо нархи пешинааш яъне 5300 5400 ҳамихелӣ ҳоло ҳам вақт аст зуд доплатит кунед. вале агар шумо 1 январ 2 январ буд, аллакай имрӯз 25 январ аст, патентҳои шумо аннулировать мешавад. дӯстои азиз, ҳамдардии маро қабул кунед ва рафта зудтар, агар регистратсияҳоятон дароз бошад муҳлаташ, шумо метавонед ки рафта патенти нав кунед. агар кӯтоҳ бошад муҳлаташ, я намедонам, ду роҳ ҳаст. просто чек месупоред дар осмон, главне чекҳои шуморо бибинанд ки 3 моҳа чек аст ва шуморо регистратсия нав кунанд дар асоси чекҳоятон. дуюм роҳаш ин аст ки граница рафта омада аз сар патенти нав мекунед, агар хоҳед ки кор кунед ва шуморо ҳамчун нелегал қапида депорт накунанд. барое ки мо огаҳ кардем, бисёриҳо хато фаҳмидан, шӯхӣ фаҳмидан ва ҷиддӣ қабул накардан, пули патентро насупуридан ҳамон маблағе ки мо гуфтем. бисёриҳо мегӯянд ки ту аз куҷо мефаҳмӣ ҳамин чизҳоро, ҳоло дар ягон ҷо хабар нест, аллакай ту гап зада истодаӣ. ин ҳама қонунҳое ки бояд имзо шаванд дар порталҳои қонунбароӣ ки государственӣ ҳастанд, дар он ҷоё пешакӣ нависта монда мешаванд ва аз он ҷо даромада хонда мешавад. баъд сайтҳои migranto.ru менависам. сайти Спутник Таҷикистан, вкладкаи мигранты, Азия плюс, вкладкаи мигранты, кам-кам даромада он ҷойҳорам мутолиа кунед. баъзе қонунҳое ҳаст ки бояд 1 числа ба имзо расад, вале 1 моҳ пеш аллакай ба имзо расидани онро тасдиқ кардагӣ ҳастанд, аллакай 1 моҳ пеш чоп мекунанд. барои ҳамин ман 1 моҳ пеш шуморо эълон мекунам ки огаҳ шавед, тайёрӣ бубинед. хоб дар сери нуқтае ки гузаштем чӣ буд? реквизитҳои патент иваз шудагӣ нестанд. турдавои договор ҳатмӣ набудааст барои нафарҳое ки физлитсоанд. сеюмаш чӣ буд? ҷарима кардан, 10 000 рубл ҷарима мекунанд, шумо насупоред, хубаш граница рафта биед беҷарима, як таҳидия вай чӣ мегӯям, административни правонарушение барои худатон хуш накунед, дар историятон ҷазир накунед историятона. сеюмаш ин аннулировать шудани патентҳое ки бо нархи пешинааш супориден, патентҳои шумо аллакай ҷазир шуд. ҳоло ҳам вақт аст, Москва личный кабинет дорад, даромада бубинед дар он ҷо, шояд нашуда бошад аннулировать 5-6 то 10 рӯзам баъзе вақти дагӣ ҳастан, Москва задолженность нишон метиҳад, пула месупорид, тез вай мешавад, оплачено ҳисоб мешавад. вале бисёри областҳо дар 2-3 рӯз сразу аннулировать мекунанд патентро. ва билохира чӣ хел ки ҳамаи мо хабар дорем, таксисти тоҷикро дар Пулково дар аэропорт бо корт куштанд. ҳоло расследование рафта истодааст. имрӯз дар ин масъала ҳам гап задем. гуфтанӣ ҳастам дӯстои азиз, эҳтиёт бошед. аз ҳамин хел нафарои таксӣ меронед, аз пассажирҳои хатарнок, пассажирҳое ки подозрительни ҳастанд, хубаш зуд вақте конфликт мешавед, аз мошин зуд берун бароед. дар берун мардумҳо зиёд ҳастанд, онҳо ҳам шанси ягон кори безеб карданашон 70-80% кам мешавад. ва ҳамаи хонаводаи ин бародар ки фавти
сабр ҷамил мехоҳем ва дӯстони азиз бори дигар такрор ҳам шавад мегӯем ки эҳтиёт бошед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ҳамеша сиҳату саломат бошед. хайр.